муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ва кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон озмуни навори беҳтаринро таҳти унвони чашмандоз эълон менамояд. дар озмун ҳама хоҳишмандон новобаста аз сину сол ва касбу кор ширкат варзида метавонанд. талабот барои иштирокчиён, навор бояд аз мавзеъҳои сайёҳӣ, маконҳои таърихӣ, табиат олами набототу ҳайвонот ва боғу гулгаштҳо сабт шавад. ҳаҷми як навори сабтшуда бояд аз 10 сония то 1 дақиқа бошад. дар вақти навор гирифтан бояд овози зиндаи табиат сабт шавад. навори сабтшуда бояд зебо, босифат ва ҷолиб бошад. макон ва замони сабти навор бояд ҳатман ишора шавад. то ба анҷом расидани озмун навор дар шабакаҳои иҷтимоӣ пахш нашавад. ному насаби наворгиранда ҳатман ишора шавад. ғолибони озмун аз рӯи 3 бахш баҳогузорӣ ва муайян мешаванд. аз рӯи баҳогузории доварон, аз рӯи шумораи зиёди тамошобин дар саҳифаҳои иҷтимоии шабака, аз рӯи шумораи зиёди тамошобин, дар сомонаи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. мукофотпулӣ барои ҷойи аввал 5000 сомонӣ, барои ҷойи дуюм 3000 сомонӣ, барои ҷойи сеюм 2000 сомонӣ муқаррар шудааст. муҳлати пешниҳоди навор то 1 августи соли равон. муаллифон метавонанд навори худро тавассути ватсап ё телеграм бо рақами 0000013831 равон намоянд. маълумоти бештарро бо телефони 225 20 26 ва сомонаи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ гирифта метавонед.